корхонаи ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди амр эглӣ буд. 2008 мо ин корхона ташкил додем бо ҳамроҳии раёсати кӯчмаи дохилӣ, вазорати корҳои дохилӣ оид ба таъминоти ҳамарӯза либосу таҷҳизотҳои низомӣ. соли 2009 мо корхонаро аз ҳисоби маблағҳои худамон сохтем, аз давлат ягон хел пул гирифтагимо не. соли 2009 бояд ҳуҷҷатгузорӣ кунам, лекин раёсати кӯчмаи дохилӣ, вазорати корҳои дохилӣ ҳуҷҷатгузорӣ накарданд. мо аз рӯи қонунҳои ҳамон рӯза қонуни афи, қонуни гардони молу мулк баромадагӣ буд, мо ҳаминҳоро ба қайд гирифтем, қонунӣ гардонидем. ҳозир масъала дар ин аст ки аз рӯи қарори 245 аз 6 июли соли 2014 қарори раиси шаҳри ҳукумати Душанбе баромад ки барои сохтани академияи нави милисаҳо замин ҷудо карда шавад ва дар қитъаи замини ҳамсоя академияи нав ҳозир ҷойгир шуда ва сохтмони он давом дорад. аз рӯи талаботи вазорати корҳои дохилӣ онҳо мехоҳанд ки ин корхонаи моро барҳам диҳанд. дар ин корхона зиёда аз 20 нафар кор мекунанд, аз он ҷумла 15 нафар занҳои бешавҳар ки шавҳарашон дар ҷангҳои граждании ҷумҳурии Тоҷикистон фавт шудагӣ буданд. мо инҳоро ба кор гирифта таъмин мекардем. онҳо сару либос, сачок, такҷойҳо ва ғайра маҳсулотҳо мебаровардем. зиёда аз 30-35 намуд маҳсулотҳо мебаровардем. маоши онҳо тақрибан аз 700 то 1000 сомонро ташкил медод. соли 2014 ғайриқонунӣ омада аз рӯи гуфтаҳои ҷонишини фармондеҳи собиқ раёсати қӯчмаҳои дохила Шарипов Сайдулло, аз рӯи гуфтаҳои вай гӯё ки ин фармони вазир бошад, гӯё фармони президент бошад, гирифтан ними корхонаро бо зӯрӣ беҳалномаи судӣ чапа карданд. ба ман зарари моддӣ хеле калон расонданд. аз рӯи хулосаҳои додаи кумитаи заминсозӣ ва геодезӣ ин заминҳои хоҷгии ёрирасон мебошад ки дар тавозуни вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2004 дода шудагӣ буд. бинобар ҳамин ин заминҳои мудофиавӣ намебошад. ин заминҳои моликияти давлат аст. бинобар ҳамин соли 2009 мо ин қонунӣ гардонидем. азбаски соли 2014 ҳамин хел қарор баромад, вазорати корҳои дохилӣ ба мо бо аризаи даъвогӣ баромаданд. пеш аз ин соли 2010 ин масъала бардошта шуда буд. суди ҳарбии гарнизони шаҳри Душанбе аллакай қарори худашро баровард ва ин масъаларо бебаррасӣ монда шуд. аз тарафи прокуратураи ҳарбӣ ин масъала бардошта шуд, лекин дар масъала гуфта гузошта шуда буд ки маблағҳои сарф кардаи ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди амр эглигиро баргардонда шавад, заминҳо ба ҳолати аввала баргардонда шавад. лекин ин қонуну қоидаро вазорати корҳои дохилӣ, раёсати кӯчмаи дохилӣ риоя накард, маблағаш нест, ҳозирам нест, наметиҳад. онҳо мехоҳанд бо тарафи зӯрӣ ин корхонаи моро чапа карда ҷояш ба таваққуфгоҳ 12 барои 12 мошинаи коркунони ҳифзи ҳуқуқ, яъне милисаҳо, ҳамин сохтани таваққуфгоҳро сохтани. дар қарори ҳукумат гуфта шудааст ки барои сохтмони академияи нав 6 гектару 95 сотиқ иҷозат дода шавад ва бе тағйир додани сарҳад қарор баромадагӣ. инҷа турпалангу чангу вай бинобар ин мо маҳсулоте ки мо пеш мебаровардем ҳозир вақтинча набаровардем. баъд мо ҳозир ният дорем ки боз дусета таҷҳизоти нав харида бо
пурқувват карда ҳаҷми истеҳсолиашро бо аз нав ба фур сар карда, лекин аз сабаби он ки қарори суди иқтисодӣ баромад ки заминҳоя ба ҳолати аввала баргардонда корхонаро чапа кардан, албатта ба ин ҳамаи коргарои мо, ба ҳамаи коллективи мо ин фоҷиаовар аст. корхонаи тайёре ки маҳсулот мебарорад, андоз месупорад, гирифта чапа кардан.